ана ҳозир қарор дорем дар назди лаби дарёи Душанбе, мана ин дарёи Душанбе ва дарвозаи маҳаллаи колхози Россия. Чӣ хеле ки мебинед манзараҳои зебо. Ва мо қарор дорем дар 18-ум ошиёнаи бинои 18 ошиёнагӣ. Ана ин мебошад пентхауси 100 квадрата, 100 метри мураббаъе ки мо ба шумо пешниҳод карданем. Бино тамом шудагӣ, таъмираш ва одамон зиндагӣ доранд ва ин хона худаш 100 метри мураббаъ, планировкаи озод чӣ хеле ки мебинед ва аз ду тараф дорад дуто террасаи 200 квадрата, якто аз ин тараф ва мана ин мебошад манзараҳои зебое ки ба тарафи маркази шаҳр нигоҳ мекунад. Мана ин 200 квадрат ва дуюм пентхаусаш мебарад аз тарафи дасти чап. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем. ана ин мебошад дуюм террасаш ва мебарад ба тарафи самти бозори Саховат ва бинед ки хело ҳам территорияи масоҳаташ калон мебошад ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки ана инҷо дар дорад ба тарафи баромади терраса ва ана инҷо 18-ум ошиёна. Чӣ хеле ки гуфтем, инҷо имкон дорад ки дар кушодан барои хона кардан. Аз инҷо мешавад ки якто дар кушод ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем манзараҳои аз ин тараф. Ана ин мебошад маркази ташхису табобати Истиқлол. Мана инҷо мактаби 74, мактаби 76, мана ин мебошад 46-ум микрорайон. Аз ин тараф мана баромад ба терраса ва аз ин тараф як баромади дигар ба тарафи терраса мебошад. мана инҷо ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем як террасаи дигарашро 200 квадрат ва аз тарафи дигараш ҳам 200 квадрат боз ҳам дорад. мана инҷо мебошад лестница зинапоя. аз инҷо мешавад чӣ хеле ки гуфтем дар кушодан ва чӣ хеле ки қайд кардем масоҳаташ 100 метри мураббаъ мебошад, 100 квадрат. арзиши ниҳоияш 1 миллион сомон. боз каме ҳам муомила дорад ва мо дар 18-ум ошиёна, яъне ошиёнаи охирони ҳамин бино қарор дорем ва дар 17-ум ошиёна аз ин тараф мо дорем як лифт, яъне ки аз инҷо мешавад ки лифт баромад ва тарафи боло хона мебошад. ҳозир мо меравем ба шумо лифт, самти лифтро ҳам нишон медиҳем ва чӣ хеле ки гуфтем дар 17-ум ошиёна лифт ҳам дорад. мана бинед ки лифт, дуто лифт кор мекунад. дар ҳар як ошиёна хонаҳо таъмир шудагӣ ва одамон зиндагӣ ҳам доранд. ин мебошад намуди берунаи шакли ин бино, чӣ хеле ки ба шумо нишон додем ва чӣ хеле қайд кардем дар 18-ум ошиёна, ошиёнаи охирини мана ҳамин бино қарор дорад, ҳамон пентхаусе ки мо ба шумо ҳозир пешниҳод кардем ва чӣ хеле ки гуфтем дар лаби дарёи Душанбе. мана чӣ хеле ки мебинед ва мана инҷо Баҳор Фарел тарабхона ва 46-ум микрорайон. мана инҷо 46. мана ҳамин мебошад. барои маълумоти муфассалтар марҳамат муроҷиат кунед ба рақамҳои дар поён буда ва марҳамат омада онро бинед.